Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони арҷманд ёд доранд, ки дар гуфтори пешин мо ба ҷое расидем, ки турониён бар сипоҳи Эрон ҷоду карданд. Аз туркон яке буд ба ном Бозур, ки бо фармуди пирон бар сари кӯҳ рафт, ба нерӯи ҷоду барфу боди дамон биёвард, сармои сахт падид омад, дастҳо бар найзаҳо ях бастанд. Дар ин ҳангома ҳумон ғириде баровард ва аз эрониён чандеро кушт. Яке марди донишпажӯҳе омад ва бар Рӯҳом кӯҳро бинамуд, ки ҷои Бозур буд. Рӯҳом пиёда ба сари кӯҳ баромад, теғ баркашид, як дасти Бозури ҷодуро биафканд ва дасти дигарашро баста ба ҳомун овард. Боз хуршед дурахшид ва ҳаво дилпазир гашт. Тӯс амр дод, ки ҷангро омода бошанд. Гӯдарз чун аз гӯдарзиён басо кушта дид, ба хуруш омад. Тӯс аз кинхоҳии Гӯдарз огоҳ шуд ва фармуд, ки ҳама куштагонро ба хок супоранд ва буна ба сӯи кӯҳи Ҳамованд баранд. Дар ин миён баҳсҳои миёни пирон ва ҳумон сурат гирифт, ки эрониён ҳама кушта шуданд, бояд каме ба хобу хӯрдан ва осоиш бипардозанд. Аммо пирон мегуфт, ки дар ҷанг диранг созгор нест ва ба Лаҳҳок фармуд то бидонад эрониён дар куҷоянд. Лаҳҳок бар сони бод мерафт, то аз кӯҳ хурушу овои ҷангро шунид ва ба пирон огаҳӣ дод, ки эрониён андар кӯҳи Ҳамованданд. Пирон ба ҳумон фармуд, ки зуд бо гурдону лашкари савора кӯҳи Ҳамовандро гирд бигиранд. Ҳумон 30,000 сипаҳдору шамшерзан баргузид ва сӯи кӯҳи Ҳамованд роҳ гирифт. Дидабони эрониён аз дидагоҳ дид, ки сипоҳи Турон падид омад. Чун Тӯс ин огаҳиро шунид, зуд ҷавшан бипӯшид ва саворони Эрон ҳама дар пеши кӯҳ рада баркашиданд. Ҳумон хурӯшону ҷӯшон ба Гӯдарзу Тӯс мегуфт, ки чун фардо офтоб барояд, шуморо аз кӯҳ фурӯ меорам ва ду дастатонро ба хами каманд баста ба наздики Афросиёб мефиристам. Ва бо фиристодаи ҳумонро фармуд, ки аз лашкар рӯи ҳомунро сиёҳ кунад. Инак Дунболаи достонро бишнавед. Гӯяндагон: Сорбон, Беранги Кӯҳдоманӣ, Гулнисо Замонӣ ва Камина. Омадани Пирон аз пайи эрониён ба кӯҳи Ҳамованд. Чу хуршед аз он чодари нилгун ғамӣ шуд, бидарриду омад бурун. Сипаҳбад ба кӯҳи Ҳамованд расид, зи гарди сипаҳ шуд замин нопадид. Ба ҳумон чунин гуфт, каз размгоҳ маҷунбу маҷунбон замони сипоҳ. Бигӯям ба солори эрониён, чӣ дорӣ ба пой ахтари Коваён? Ба кӯҳи Ҳамованд кӣ додаш навид, бадин будан акнун чӣ дорад умед? Биёмад ба наздики Эрон сипоҳ, сари пур зи кина, дили пургуноҳ. Хурӯшид кей номбардор Тӯс, худованди пилону кӯполу кӯс. Кунун моҳиён андар омад ба панҷ, ки то ту ҳаме разм ҷӯйӣ баранҷ. Зи гӯдарзиён он куҷо беҳтаранд, бар он размгаҳ бар ҳама бесаранд. Ту чун ғурм рафтасти андар камар, пур аз доварӣ дил, пур аз кина сар. Гурезон лашкар пас андар дамон, ба дом андар оӣ ҳаме бегумон. Чунин дод посух сарафроз Тӯс, ки ман бар дурӯғи ту дорам фусус. Пайи кин ту афкандӣ андар ҷаҳон, зи баҳри Сиёвуш миёни меҳон. Зи гуфтори ёва надорӣ ту шарм, ба домат наёям ба гуфтори гарм. Мабодо ба гетӣ чу ту паҳлавон, миёни бузургону номоварон. Ба савганд вайро биандохтӣ, ҷаҳони зи хунаш бипардохтӣ. Зи баҳри ту монду ба Турон замин, вазӯ монд андар ҷаҳон разму кин. Дариғо чунон шоҳи озодмард, ки будӣ зи рӯяш ҳаме шод мард. Бар ин созу чандин фиребу дурӯғ, бари марди сангин нагирӣ фурӯ. Алаф танг буд андар он размгоҳ, аз ин бар Ҳамованд кашидам сипоҳ. Кунун огаҳӣ шуд ба шоҳи ҷаҳон, биёяд замон то замон бо меҳон. Бузургони лашкар шаванд анҷуман, чу дастону чун Рустами пилтан. Чу ҷунбидани шоҳ гардад дуруст, намонам ба Турон бару буму руст. Кунун комадӣ кори мардон бубин, нагоҳӣ фиреб асту рӯзи камин. Чу бишнид Пирон зи ҳар сӯ сипоҳ, фиристоду бигрифт бар кӯҳ роҳ. Ба ҳар сӯ сипоҳ андар омад чу кӯҳ, бар он кӯҳ доман гурӯҳҳо гурӯҳ. Бар эшон чу роҳи алаф танг шуд, сипаҳбад сӯи чораи ҷанг шуд. Чунин гуфт ҳумон ба Пирони гурд, Ки моро пайи кӯҳ бояд сипурд. Яке кор созам, ки эрониён набанданд аз он пас ба кина миён. Бадӯ гуфт пирон, ки бар мост бод, накардааст кас разм бо бод ёд. Чу роҳи алаф танг шуд бар сипоҳ, касе санги хоро надорад нигоҳ. Зи фармони солор печанд сар, шавад тира дидори пархошхар. Ҳама лашкар ояд ба зинҳори мо, аз ин пас наҷӯянд пайкори мо. Бар эшон кунун ҷои бахшоиш аст, на ҳангоми пайкору ороиш аст. شبیخون کردن ایرانیان. رسید این سکالش به گودرز و طوس، سر سرکشان خیره گشت از فسوس. چنین گفت با طوس گودرز پیر، که ما را کنون جنگ شد ناگزیر. سه روز ار بود خوردنی بیش نیست، به یک سو کشاده ره پیش نیست. نه خیمه نه خرگه نه بار و بنه، چنین چند باشد سپه گرسنه. کنون چون شود روی خورشید زرد، پدید آید آن چادر لاجورد. بباید گزیدن سواران مرد، ز بالا شدن سوی دشت نبرد. بسان شبیخون یکی رزم سخت بسازیم تا چون بود یار بخت. اگر یک به یک تن به کشتن دهیم، وگر تاج گردن کشان برنهیم. چنین است فرجام آوردگاه، یکی خاک یابد یکی فر و جاه. ز گودرز بشنید طوس این سخن، دلش بود پر درد و کین کهن. همی بود تا شب نمودار شد، فرو رفت مهر و جهان تار شد. چو بگذشت یک پاس از تیره شب، ببستند مردم ز گفتار لب. برآراست طوس از پی کارزار، بخواند آنچه بودند مردان کار. ز یک سوی لشکر به بیژن سپرد، دگر سوی شیدوش و خراد گرد. درفش خجسته به گستهم داد، بسی پند و اندرزها کرد یاد. خود و گیو و رهام و چندین سران، نهادند بر یال گرز گران. به سوی سپهدار پیران شدند، چو آتش به قلب سپه برزدند. چو دریای خون شد همه رزمگاه، خروشی برآمد بلند از سپاه. درفش سپهبد به دو نیم شد، دل رزم جویان پر از بیم شد. چو بشنید هومان خروش سپاه، نشست از بر تازی اسپ سیاه. بیامد ز لشکر بسی کشته دید، بسی بیهش از رزم برگشته دید. فرو ریخت از دیده خون بر برش، یکی بانگ زد تند Бар лашкараш чунин гуфт кایدر طلایه نبود، شما را ز کین هیچ مایه نبود. به هر یک از ایشان ز ما 300 است، به آوردگه خفتن اندر بد است. نباید که گیرند ما را زبون، نباید که خوانند بر ما فسون. چنین رزم هرگز که دارد به یاد، که شد دشمن خسته فیروز شاد. کنون نیزه و گرز باید زدن، همه چشم دشمن به تیر آژدن. هلا تیغ و کوپالها برکشید، سپرهای چینی به سر درکشید. ز هر سو بر ایشان بگیرید راه، کنون کز بر که کشد تیغ ماه. رهایی نباید که یابند هیچ، از ایشان که دارد درنگ و بسیچ. برآمد خروشیدن کرنای، به هر سو برفتند گردان ز جای. گرفتندشان یک سر اندر میان، سواران ایران چو شیر ژیان. چنان آتش افروخت از ترگ و تیغ، که گفتی هوا گرز بارد ز میغ. شب تار و شمشیر و گرد سپاه، ستاره نه پیدا نه تابنده ماه. ز جوشن تو گفتی به بار اندرند، ز تاری به دریای قار اندرند. به لشکر چنین گفت هومان که بس، از این مهتران مفگنید هیچ کس. همه پیش من دستگیر آورید، نباید که خسته به تیر آورید. چنین گفت لشکر به بانگ بلند، که اکنون به بیچارگی دست بند. دهید ار به گرز و به ژوپین دهید، سران را ز خون تاج بر سر نهید. چنین گفت با گیو و رهام طوس، که شد جان ما بیگمان بر فسوس. مگر کردگار سپهر بلند، رهاند تن و جان ما زین گزند. وگرنه به پر عقاب اندریم، و یا نه به دریای آب اندریم. یکی حمله کردند هر سو به هم، چو برخیزد از جای شیر دژم. برآمد دگر ره غو کوس و نای، خروشیدن زنگ هندی درای. ندیدند کس یال اسپ و عنان، ز تنگی به چشم اندر آمد سنان. چنین گفت هومان به آواز تیز، که نه جای جنگ است و راه گریز. برانگیخت از جایتان بخت بد، که تا بر تن بدکنش بد رسد. سه جنگاور و خارمایه سپاه، بمانده میان چنان رزمگاه. فراوان ز رستم گرفتند یاد، که او داد در جنگ هر جای داد. ز شیدوش و از بیژن و گستهم، بسی یاد کردند بر بیش و کم. که باری یکی تن ز ایران سپاه، بدی یار ما اندرین رزمگاه. نه ایدر به پیکار و جنگ آمدیم، که خیره به کام نهنگ آمدیم. دریغ آن در و گاه شاه جهان، که گیرند ما را کنون ناگهان. تهمتن به زابلستان است و زال، شود شهر ایران کنون تال و مال. همی آمد آواز کوپال و کوس، به لشکر همی دیر شد گیو و طوس. چنین گفت شیدوش و گستهم شیر، که شد کار پیکار سالار دیر. به بیژن گرازه چنین گفت باز، که شد کار سالار لشکر دراز. همی آمد از دشت آوای کوس، هوا قیرگون شد زمین آبنوس. برفتند گردان به آوای اوی، ز خون بود هر جای بر دشت جوی. رسیدند اندر قفای سران، همه برکشیدند گرز گران. سبک شد عنان و گران شد رکیب، بلندی که دانست باز از نشیب. ز گردان نیو و ز آوای زنگ، تو گفتی ز دریا برآید نهنگ. همه گرزور بود و شمشیردار، بدانست هومان که آمد سوار. چو دانست کآمد ورا یار طوس، همی برخروشید بر سان کوس. همی گیو و رهام چون نره شیر، ببودند ز آواز بیژن دلیر. یکی رزم کردند تا چاک روز، چو پیدا شد از کوه گیتی فروز. سپه باز خواندند گردان ز جنگ، کشیدند لشکر سوی کوه و سنگ. به گردان چنین گفت سالار طوس، که از گردش هور تا زخم کوس. ز گردن کشان چشم بد دور باد، به فرجام این رزم ما سور باد. دلیری چنین کز شما دیده ام، ز کندآوران هیچ نشنیده ام. ز یزدان پاکیزه خواهم نخست، که چشم بدان دور دارد درست. پناهم بدوی است تا جاودان، شما را برون آورد زین میان. امیدم بدوی است هر چند زود، پس ما بیایند لشکر چو دود. یکی نامه باید که زی شه کنیم، بگوییم و از کارش آگه کنیم. چو نامه به نزدیک خسرو رسد، به دلش اندرون آتش نو رسد. به یاری بیاید گو پیلتن، ز شیران یکی نامور انجمن. به پیروزی و کام گردیم باز، به دیدار کیخسرو آید نیاز. سخن هر چه رفت آشکار و نهان، بگویم به پیروز شاه جهان. به خوبی و خشنودی شهریار، بیابیم یک سر بر از روزگار. پس آنگه به خیمه فرود آمدند، ز پیکار بیکام دم برزدند. طلایه برون آمد از هر دو روی، به دشت دلیران پرخاشجوی. چو هومان رسید اندر آوردگاه، ز کشته ندید هیچ بر دشت راه. به پیران چنین گفت کامروز گرد، نه بر آرزو گشت گاه نبرد. چو آسوده گردند گردان ما، ستوده سواران و مردان ما. یکی رزم سازم که خورشید و ماه، ندیده است هرگز چنین رزمگاه. بگفتند و رفتند هر دو ز جای، همی هر یکی زد دگرگونه رای. آگاهی یافتن کیخسرو از کار سپاه. Пас биёмад ба Хусрав хабар, ки пирон шуд аз разм пирӯзгар. Сипаҳбад ба кӯҳи Ҳамован кашид, зи лашкар басе гурд шуд нопадид. Дари кохи Гӯдарзи кашводагон тиҳӣ шуд зи гурдону озодагон. Ситора бар эшон бинолад ҳаме, ба полез гулбун наболад ҳаме. Аз эшон ҷаҳон пур зи хок асту хун, баланд ахтари Тӯс гашта нагун. Чу бишнид Кайхусрави номвар, дилаш гашт якбора зеру забар. Бифармуд то Рустами пилтан хиромад ба даргоҳ бо анҷуман. Бирафтанд аз Эрон ҳама бихрадон, ҷаҳон дидаву номвар мӯбадон. Сари номдорон забон баркушод, зи пайкори лашкар ҳаме кард ёд. Ба Рустам чунин гуфт: кай сарфароз, битарсам ки ин давлати дирбоз ҳаме сар гирояд ба сӯи нишеб, дилам шуд зи кирдори он пурниҳиб. Туи парваронандаи тоҷу тахт, фурӯғ аз ту гирад ҷаҳондор бахт. Дили чарх дар нӯки шамшири туст, сипеҳру замину замон зери туст. Бикандӣ дилу мағзи деви сапед, замона ба меҳри ту дорад умед. Замин гарди рахши туро чокар аст, замон бар ту чун меҳрубон модар аст. Зи теғи ту хуршед бирён шавад, зи гурзи ту Ноҳид гирён шавад. Зи парру зи пайкони килки ту шер ба рӯзи бало гардад аз ҷанг сер. Ту то барниҳодӣ ба мардӣ кулоҳ, бар Эрон накард ҳеҷ душман нигоҳ. Кунун Тӯсу Гӯдарзу Геву сарон, фаровон аз ин марз кундоварон, ҳама дил пур аз хуну дида пуроб, гурезон зи гурдони Афросиёб. Фаровон зи гӯдарзиён кушта мард, шуда хок бистар ба рӯзи набард. Ҳар он кас каз эшон ба ҷон растаанд, ба кӯҳи Ҳамован ҷигар хастаанд. Ҳама сар ниҳода сӯи осмон, сӯи кирдигори макону замон, ки идар биёяд магар пилтан ба нерӯи яздону фармони ман. Шаби тира ки нома бархондаям, баси хуни дил бар рух афшондаям. Нагуфтам 3 рӯз ин суханро ба кас, магар пеши яздони фарёд рас. Кунун чун зи андоза андар гузашт, дилам зин сухан пур зи тимор гашт. Умеди сипоҳу сипаҳбад ба туст, ки равшан равон бодиву тандуруст. Сарат сабз бодо, дилат шодмон, тани пок дур аз бади бадгумон. Зи ман ҳарчи хоҳӣ фузунӣ бихоҳ, зи аспу силеҳу зи ганҷу сипоҳ. Бирав бо дили шоду ройи дуруст, нашояд гирифтан чунин кор суст. Ба посух чунин гуфт Рустам ба шоҳ, ки бе ту мабодо нигину кулоҳ, ки бо фарру бурзеву бо рою дод, надорад чу ту шоҳ гардун ба ёд. Шунидааст Хусрав ки то Кайқубод кулоҳи каёнӣ ба сар барниҳод. Ба Эрон ба кин ман камар бастаам, ба ором як рӯз наншастаам. Биёбону торикиву пилу шер, чӣ ҷоду чӣ нар аждаҳои далер, бузургони Турону Мозандарон, шаби тираву гурзҳои гарон. Ҳамон ташнагиҳову роҳи дароз, гузидан дари ранҷ бар ҷои ноз. Чунин ранҷу сахтӣ басӣ дидаям, ки рӯзе зи шодӣ напурсидаям. Ту шоҳи ҷаҳон ҳастиву ман раҳӣ, миён бастаам то чӣ фармон диҳӣ. Аз он куштагон шоҳ бедард бод, рухи бадсиголони ту зард бод. Шавам то сипаҳбад камар бар миён, бубандам бар ин кини эрониён. Зи гӯдарзиён ман ҷигархастаям, камар бар миён сӯгро бастаям. Чу бишнид Кайхусрав овози ӯй, ба рух барниҳод аз ду дида ду ҷӯй. Бадӯ гуфт: бе ту нахоҳам замон, на аврангу на тоҷу тахти каён. Фалак зери хамми каманди ту бод, сари тоҷдорон ба банди ту бод. Зи динору ганҷу зи тоҷу гуҳар, кулоҳу камону каманду камар. Биёвард ганҷури Хусрав калид, сари бадраҳои дирам бардарид. Ҳама шоҳи Эрон ба Рустам супурд, чунин гуфт: кай номбардор гурд, ту бо гурздорони Зобулситон, далерону гурдони Кобулситон, ҳамӣ рав ба кирдори боди дамон, маҷӯю мафармой ҷустан замон. Зи гурдони шамшерзан 30,000, зи лашкар гузин аз дари корзор. Фарибурзи Ковус ро деҳ сипоҳ, ки ӯ пешрав бошаду кинахоҳ. Таҳамтан заминро бибӯсиду гуфт, ки бо ман рекибу инон аст ҷуфт. Саронро сар андар шитоб оварем, мабодо ки орому хоб оварем. Сипаҳро дирам додан оғоз кард, ба дашт омаду размро соз кард. Фарибурзро гуфт: баркаш пагоҳ, сипоҳ андар овар ба пеши сипоҳ. Набояд ки рӯзу шабон биғнавӣ, магар назди тӯси сипаҳбад шавӣ. Бигӯяш ки дар ҷанг тундӣ макун, фиребу замон ҷӯю кундӣ макун. Ман инак ба кирдори боди дамон биёям, наҷӯям ба раҳбар замон. Чу гургини мелоди ҷангозмой, сипаҳ ро занад бар баду нек рой. به زنی خواستن فریبرز فرنگیس مادر کیخسرو را. فریبرز گفت: یل تاج بخش، خداوند کوپال و خفتان و رخش. یکی آرزو دارم اندر نهان، نیارم به کس گفتن اندر جهان، مگر با تو ای پهلوان زمین، سزاوار مهر و کلاه و نگین. که هستی تو پشت و پناه سپاه، ز تو برفرازند گردان کلاه. بدان ای سرافراز ایران زمین، که بادا ز یزدان تو را آفرین. سیاوخش رد را برادر منم، ز یک تخم و بنیاد و یک گوهرم. زنی که از سیاوش بمانده است باز، مرا زیبد ای گرد گردن فراز. سزد گر بگویی تو این را به شاه، بر این برنهی بر سر من کلاه. بدو گفت رستم که فرمان تو راست، برآرم من این را چنان کت هواست. یل پیلتن شد بر شهریار، بدو گفت کای خسرو نامدار. یکی حاجتی دارم اکنون ز شاه، کزان برفرازم سر از چرخ ماه. بخواهم چو فرمان دهد شهریار، که آن است نیکو بر کردگار. رسیده به هر کس ز تو داد و مهر، چو گردون به هر کس گشاده تو چهر. فریبرز کاووس آزادگان، چنو کس نباشد ز شهزادگان. همان با هنرمندی و رای اوی، نبینم کسی نیز همتای اوی. یکی آرزو دارد از شهریار، که جای سیاوش کند خواستار. کجا چون به کینه برادر میان، ببندد شود نزد ایرانیان. نگهبان کاخ و در گنج اوی، کسی کو شناسد همی رنج اوی. نباشد به جز دخت افراسیاب، چنان چون بود ماه با آفتاب. چو بشنید خسرو چنان گفتگوی، از آن پرخرد مهتر نامجوی. بر آن کار دستور شد شهریار. به رستم چنین گفت که ای نامدار، هر آن کس که از رای تو بگذرد، زمانه ورا زیر پی بسپرد. نیاید ز گفتار تو جز بهی، که بادی همه ساله با فرهی. تو دانی که ما را بر او رای نیست، مر این گفته را پیش او جای نیست. بگویم به مادر اگر بشنود، همان پندها کز خرد در خورد. برفتند هر دو به نزدیک ماه، تهمتن ابا خسرو نیکخواه. به مادر چنین گفت پس شهریار، که ای در جهان از پدر یادگار. ز تو نیست پوشیده کار سپاه، همان کوشش رزم آوردگاه. که چندان بزرگان ایران زمین، به توران بدادند سرها به کین. فرستاد خواهم سپاهی کنون، بود رستم زالشان رهنمون. فریبرز باشد سپهکش به راه، چو رستم بود پهلو کینه خواه. چنین رای بیند همی پور زال، که باشی فریبرز یل را همال. ز خسرو چو بشنید مادر سخن، به یاد آمدش روزگار کهن. نهانی همی بود با تاب و خشم، پس آنگه چنین گفت با آب چشم، که با رستمم روی آزار نیست، وگرنه مرا گاه این کار نیست. چو خواهنده رستم بود بیگمان، نپیچد ز رایش مگر آسمان. وزان پس گوه پیلتن پهلوان، چنین گفت کای بانوی بانوان. ز پاکی به گوهر ستوده تنت، که گم باد اندر جهان دشمنت. فریبرز کاووس پیروز بخت، که در خورد تاج است و زیبای تخت. به گوهر سیاوخش را همسر است، برادرش زان تخم و زان گوهر است. از ایران دو بهره به فرمان اوست، چه آباد و ویران همه زان اوست. به دستوری و رای و فرمان شاه، پسندیده ام شاه را جفت ماه. چه گویی پسندیده آید تو را، به جفتی فریبرز شاید تو را. همان به که گفتار من بشنوی، به گفت من و رای شه بگروی. شه بانوان تا زمانی دراز غمی بود و پاسخ نمیداد باز. همی زد به لب هر زمان سرد باد، ز شرم پسر هیچ پاسخ نداد. و آن پس چنین گفت با پیلتن که ای پرهنر مهتر انجمن، به ایران اگرچه چنو مرد نیست، به جای سیاوخش در خورد نیست. ولیکن ز گفتارت ای پهلوان، گره بست گویی مرا بر زبان. چه فرماید اکنون شه نامور، به فرمان او بست باید کمر. بران رام شد مادر شهریار، برافروخت رخ چون گل اندر بهار. میان بست رستم در آن کار تنگ، بر این بر نیامد فراوان درنگ. بخواندند موبد بر آن کار پیش، نبشتند خطی به آیین و کیش. فرنگیس را با فریبرز یار بکردند و بستند عهد استوار. نیاسود از آن پهلوان سپاه، که تا کرد مر ماه را جفت شاه. و آن پس فریبرز داماد گشت، ز کیخسرو و رستم آزاد گشت. همان مایه و جاه بفراختش، یکی خلعت و تاج نو ساختش. 3 روز اندر آن کار شد روزگار، به روز 4 برآراست کار. چو این کرده شد رستم پهلوان، سوی دشت شد با دلاور گوان. فریبرز شد پیش با لشکری، فروزان چو بر آسمان اختری. چو خورشید تابنده بنمود چهر، بسان بتی با دلی پر ز مهر. برآمد خروشیدن کرنای، تهمتن برآورد لشکر ز جای. پراندیشه جان جهاندار شاه، 2 فرسنگ میراند با او به راه. 2 منزل همی کرد رستم یکی، نیاسود روز و شبان اندکی. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.